пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Варзоб ба корҳои сохтмон дар корхонаи истеҳсоли семент оғоз бахшиданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Варзоб барои бунёди корхонаи дигари истеҳсоли семент санги асос гузоштанд. ифтитоҳи маркази техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон, истироҳат дар рӯзи ваҳдат, қатори Душанбе Москва пас аз таваққуфи 6 сола ба роҳ баромад. кормандони давлатӣ ҳар рӯз пеш аз кор 20 дақиқа бояд бо варзиш машғул шаванд. дар бархи минтақаҳо 2 рӯз борону сел пешбинӣ мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Варзоб ба корҳои сохтмон дар корхонаи истеҳсоли семент оғоз бахшиданд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сементи Душанбе тасмим гирифтааст корхонаи нави истеҳсоли сементро дар қисмати ҷануби деҳаи Харангоне боло дар масоҳати 18 гектар дар муддати 17 моҳ сохта ба истифода диҳад. зимни муаррифии лоиҳа иттилоъ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 3300 тонна, дар як сол бошад беш аз 1 миллион тонна сементро ташкил дода ҷараёни истеҳсолот аз майдакунӣ то ба бандубасти натиҷаи ниҳоии истеҳсоли маҳсулот иборат хоҳад гашт. дар рафти ба амал баровардани корҳои сохтмонӣ беш аз 1150 сокини маҳаллӣ ва шаҳрвандони хориҷӣ ба кори мавсимӣ ҷалб карда шуда пас аз ба истифода додани корхона бошад зиёда аз 1000 ҷойҳои нави корӣ ба шаҳрвандон фароҳам оварда мешавад. корҳои лоиҳакашӣ, таъмин, насб ба истифода додан ва истеҳсоли тамоми таҷҳизот бошад тибқи шартномаи байни ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сементи Душанбе ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати синамои ҷумҳурии мардуми Чин роҳандозӣ хоҳад гашт. сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қисмати шимолии деҳаи Харангони болои ноҳияи Варзоб ҳамчунин барои бунёди корхонаи дигари истеҳсоли семент асос гузоштанд. зимни муаррифии лоиҳаи сохтмони корхона иттилоъ дода шуд ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сементи тоҷик дар асоси дастурусупоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст дар масоҳати 16 гектар корхонаи нави истеҳсолӣ дар муддати 17 моҳ сохта ба истифода диҳад. иқтидори истеҳсолии корхонаи бунёдшаванда дар як сол 1,2 миллион тонна сементро ташкил медиҳад. дар рафти ба амал баровардани корҳои сохтмонӣ беш аз 1100 сокини маҳаллӣ ва шаҳрвандони хориҷӣ ба кори мавсимӣ ҷалб карда шуда пас аз ба истифода додани корхона зиёда аз 1000 ҷойҳои нави корӣ ба шаҳрвандон фароҳам оварда мешавад. баъди шиносоӣ бо лоиҳаҳо ва оғоз бахшидан ба корҳои сохтмони 2 корхонаи калонии истеҳсоли семент роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорони ватанӣ барои ҳамовозӣ ба сиёсати бунёдкорию созандагии ҳукумати кишвар изҳори сипос карда онҳоро ба иҷрои босифати корҳо ҳидоят намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Варзоб маркази техникии Федератсияи футболи Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки иншоот бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид баҳри рушди ҳамаҷонибаи футболи кишвар бунёд шуда барои тамрини футболбозон, омодасозии мураббиён, доварон, мутахассисони соҳа, рушди футболи кӯдакону наврасон, ҷавонон, бонувон ва дастаҳои касбӣ, инчунин оммавигардонии футбол ва тарғиби тарзи ҳаёти солим пешбинӣ шудааст. дар минтақаи варзишии маҷмаъа барои рушди намудҳои гуногуни варзиш ва баргузории тамринҳои касбӣ, майдонҳои футбол бо сабзаи табиӣ ва сунъӣ, варзишгоҳ, корти теннис ва майдони машқҳои гимнастикӣ мавҷуданд. дар минтақаи маъмуриву маишӣ бошад бинои асосӣ, манежи варзишӣ, ҳавзи шиноварии пӯшида, роҳ барои давидан ва гузаргоҳ бо нуқтаи назоратӣ
ҷойгир карда мешаванд ки барои фаъолияти бонизом хизматрасонӣ босифат ва таъмини шароити форами истифодаи маҷмӯа замина фароҳам меорад. дар таххонаи бинои асосии толори фитнес бо таҷҳизоти муосири варзишӣ ва шароити зарурӣ барои истифодабарандагон муҷаҳҳаз гардидааст. дар ошёнаи якум тарабхона ва қаҳвахона ҷойгир буда дар онҳо барои қабули шоистаи меҳмонон истироҳати бароҳат ва хизматрасонии босифат тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. тарабхонаи қаҳвахона ҳамчунин дорои толори айвонҳои васеи истироҳатӣ мебошад ки барои варзишгарон ва меҳмонону сайёҳон ҷолибу ҷаззоб омода гаштааст. инчунин дар ин ошёна хизматрасонии меҳмонхона пешбинӣ гардида толори барҳавои қабул ва ба қайдгирии меҳмонон ҳуҷраҳои кории кормандон шароити зарурии санитариву беҳдоштӣ фароҳам оварда шуда барои истифодабари лифтҳои замонавӣ насб гардидааст. бояд гуфт ки бунёди чунин маҷмӯа бо мақсади оммавигардонии варзиш бахусус футбол дар кишвар роҳандозӣ гардида ҳамовоз ба иқдомҳои наҷибу созандаи роҳбарияти олии сиёсии кишвар мебошад. соли равон сокинони ҷумҳурии тоҷикистон ба муносибати рӯзи ваҳдати миллӣ 3 рӯз пайҳам истироҳат мекунанд. рӯзи ваҳдати миллӣ ки ҳамасола санаи 27 июн таҷлил мегардад имсол ба рӯзи шанбе рост меояд. аз ин рӯ сокиноне ки бо низоми 5 рӯза кор мекунанд 3 рӯз яъне санаҳои 27, 28 ва 29 июн таътил хоҳанд дошт. дар ин бора ба Азия Плюс аз Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон хабар дода гуфтанд рӯзи корӣ барои онҳо дигар бора санаи 30 июн оғоз хоҳад шуд. онҳое ки бо ҷадвали 6 рӯза кор мекунанд рӯзҳои 27 ва 28 июн истироҳат мекунанд ва санаи 29 июн барои онҳо рӯзи корӣ аст. қатори хатсайри душанбе Москва санаи 21 июн соати 3:25 бо вақти маҳаллӣ аз Душанбе ҳаракат кард ва тибқи нақша он бояд санаи 24 июн соати 22:08 бо вақти Москва ба истгоҳи роҳи оҳани Павелецкий ин шаҳр расад. сарҷашма иттилоъ медиҳад ки сафар дар ин хатсайр тақрибан 4 шабона рӯз давом меёбад ва аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Русия мегузарад ва хатсайр дар 2 ҳафта як маротиба ҳаракат мекунад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни нав қабул гардид ки тибқи он кормандони мақомоти давлатӣ пеш аз оғози рӯзи корӣ бояд 20 дақиқа ба машқҳои варзишӣ машғул шаванд. ҳадафи ин иқдом баланд бардоштани сатҳи саломатии кормандон, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва беҳтар намудани қобилияти меҳнатӣ арзёбӣ мегардад. интизор меравад ки чунин ташаббус ба рушди фарҳанги варзиш дар муҳити корӣ мусоидат намуда барои дигар бахшҳо низ намуна гардад. оҷонсии обу ҳавошиносии Тоҷикистон эълон кардааст ки санаҳои 23 ва 24 июни соли равон дар бархе минтақаҳои кишвар ҳавои номусоид ва боришоти борон пешбинӣ мешавад. ин ниҳод гуфтааст ки ба далели боридани борон дар ин рӯзҳо дар ноҳияҳои доманакӯҳию кӯҳии тобии ҷумҳурӣ, вилояти Суғд ва ғарби вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон хавфи омадани сел вуҷуд дорад. ба шаҳрвандон тавсия дода мешавад ки дар чунин вазъи номусоиди ҳаво чораҳои эҳтиётиро андешанд. изҳор доштааст оҷонсӣ.